алейкум дӯстон бинандагон ва мухлисони дуюми шабакаи Сафархон ТВ. рӯзи ҳар як шумо ба хайр ва шодӣ бошад дӯстони азиз. ва дар навори имрӯза инами хонаро бояд полнин ремонт кунем под ключ. ҳозир шпаклёвка задем, якм слоя зем тамом кардем. ина гирдвана фигурни потолок меояд. Фигурни потолок чӣ хел фигура меояд бародаро? гирдвана бассейн гипс қати меояд, байниш натиҷаи потолок меояд. ина ҳозир профилша задесем. направляющая мезанем, гирдвана профила мезанем, баъдан мегзарем ба қисми гипс сахткуниш. ина шпаклёвкаша зем тамом кунем. ина уста дем слоя зада омадестем. бисёриё савол дода буданд ки ба ҳамин лазер мо бе лазер ба вадинои кор мекунем, ба лазер чӣ хел таъмин кам мони бе поя бе ҳичиё торда кашолиш накунӣ аз замин. бародаро ина лазера вақти нол мекунӣ, агар каҷал боша маргард мекунад, сигнал метавад. ҳозир нол кардем, дар ин тиреза дар уна лазер метавад адметка мемонем. ами адметка ба чӯро болора чанде бифурем, 4 угла адметка монда, як лав мерем. ина нигоҳ кунен, ина адметка мондагӣ. ина ҳозир адметка метавад ина лазер байни адметка ами боло размер мегирем, адметка мемонем, чанде бифурем, адметкаро мемонем, направляющийро мезанем, мерем. инҷаша сеновой поставка меяд. худо хоҳад инҷа сеновой поставкаи гизала меяд. насиб задем, навор мекунем, пешкаши шумо мегардонем. ва дастгирро фаромӯш намекунем дӯстон. ҳама касам лайкора мемонем, дар канал обуна мешем, далши бо тарзи коркар ҳамаша навор мекунем, пешкаши ҳар як шумо мегардонам. ина бародаро профилои байнша задем, направляющийро задем, навор кардем. ина бо профилошам задем. ин хона рафта будем, байниш натиҷаи потолок меяд, бо хӯши хонадор натиҷаи потолок не, потолоки бассейн меояд. инҷаша сеновой поставка обязат ҳелна меояд ин тарафда. ҳозир профилои прошаткара ҳамаро задем, партофтем, мегзарем ба қисми чилак партоӣ. чил партофтем, як лав намхед чилакора зада мерем. я профила инҷа бараки задагием. танаи профил баъдан направляющий танаи профила чил биридагӣ зада рафтестем як лав. байни профилои мо бародаро 40 сантиметра. ин хона сеюнимай ба ҳамин хотир иҷада якта омада ки барои стики гипсай. ин обязательно стикои гипс бояд рона бағалтай, ба хотири стики гипсай байни майдатар омадагиай ва байни наишам майдатар омадагиай. ин ба хотири гипса кардона ки стико рона бояд биёяд. хай далши навор мекунем, бо пешкаши шумо мегардонем. дастгирро фаромӯш накунем, лайкора бимонед ва фикрои худтона дар комментария бинависонед бародаро. ва инҷа дар худо хоҳад я сеновой поставкаи бақагӣ ба гипса кардон меояд. иншоалло тарзи коркарчам навор мекунем, пешкаши шумо мегардонам. ина бародарон профилоро задем, полни профилоро тамом кунем. ҳозир мегзарем ба қисми гипса кардон заниш. нигоҳ кунед, ин чилакои бассейне гирдвана мебура, оне барда ина профила бараки мондагӣ 6 сантиметр урон додагием. гипсот полни профил барои гипсзанира тайёра полни. ҳеҷо ливстрай. ҳанаи партофтагимон барои стики гипса кардонай. якта ин тараф мезанем, гипс меояд, ва навбат дигариш исм я стики шитоби шахмат биёяд. ҳозир ана якта, дута, сета, чорта, панҷта, шешта, 4, 6, 8, 10 20, 22, 24, 6. ин хона 6 ба 3,5 бародаро 34 дона профил рафтагиай. 6 ба 3,5 34 дона профил қатии стикову ҳонави чилакои задагӣ бо стикои гипси дар чил меояд. обши 34 дона профил рафтагиай.
ва 74 дона подвес рафтагия бародаро, я пачка самаризи семичка, пачка самаризи деревни. Фақат деревни барои подвес рафтагия, семичка барои нами профилу задан рафтагия. Дальше самаризи подгипс чанд қадаи расход кунем, бо пешка шумо мегардонем ва гипсакардонам чанд қаи рафт, бо мегум ки чанд дона гипс рафтаг. Хай дальше навор мекунем, пешка шумо мегардонем, дастгира фаромӯш накунем, лайкои бобогира бумонем. Ина бародаро бассейн азем, потолоки бассейн меомад, задем тамом кем, гипсора сахт кем, галокошам зем, ҳама тайёра барои фуген задан, шпаклёвка кардан ҳозир тайёр шуд потолок. ин хона 3.5 буд, 3.5 ба 6. бисёриҳо мехостанд ки расходам бугум дар видео чанд қа расход мешавад. бародаро ҳаминҷа 8.5 дона гипс рафтагиай. айнаи уголокои пластмассие ки ҳона задагием, айнаи уголокои пластмасси 7 дона рафтаг, 7 дона уголок рафтаг, 32 та 33, 34 дона профил, 8.5 дона гипс, 34 дона профил, 7 дона уголок, самарези сиёи падгипс 3 та пачка рафтагиай, самарези семичка 1 та рафтаг, ана самарези паддеревни барои падвесиданира 1 пачка, 1 коробкара нимаш рафтаг, 72 дона падвеси дигар рафтагия расходшидагия. гирди ҳамин хонада бародаро 6, 6, 12, 3.5, 7 ана 19, 20 метр сими алюмитии д барои галагено рафтагия, 20 метр сими дигар рафтагия расходи нами потолокина. озмоина потолок азем буд кем байниш бассейн омад. хай гирд ванара бировардем. бисёриҳо мегуфтанд ки ҳамира чанд мебурорӣ? бародаро ман 45 мебурорам дар хонаи 2.90 даже 3 паҳмиш. бисёриҳош 2.90 чанда, бисёриҳош 3-ан. ман 45 мебурорам, 5 сантиметр барои лента равон одунуда светомузика меояд. 5 сантиметр ша расчёти лента мегирам, 45 мебурорам. лекин ин хона паҳм буд, 3.5 будак бародаро 50 бировардагӣ мира. 3.5 буд, 50 бировардагӣ. ба чӣ хотир ки олиҷа багет мия, плинтус мия, қайригаша маҳкам мекуна. ҳам хона паҳмай борик меояд, борик вадомад нито меояд. ба ҳамин хотир 50 бировардагием. хай потолок тайёра, ина покиза бассейн задагӣ тайёр. дар шпаклёвка кем, бо шпаклёвка ана фуген бародаро бисёриҳо мегуфтанд чанд қа фуген расход мешавад. фугеншам бугум дар ҳамин хона 10 кило меравад. ин ҳамин хонаи 6 баседа 10 кило фуген меравад. 2 та сеткаи малярни, сеткаи намхели 10 сантиметра бародаро. сеткаи 10 сантиметраи малярни меравад. баъд айнами чопикҳо ина ним коробка рафтаг дар ҳамин хона. ним коробка ина чопик рафтаги. нимта чопик, 2 та намхели сетка меравад. сеткаҳо 2 слой мезанем, 2 қаваташ мезанем. 1 қопча шпаклёвка, 1.5 қопча шпаклёвка мира полнин мегира. 1 қитли пева барои грунтовка заниш. баъд 1.5 қопча шпаклёвка как надо мерасонаш. хай зем буд кем бародаро, бо далши навор мекунем, пешкаши ҳар як шумо мегардонем. ам дастгира фаромӯш накунед, лайкора бимонед ва дар канали мо обуна шед. ина бародарои хонара полнин ремонтча тамом кардем. подключро сигаб набуд кардем. инструментҳомон ҳама титай. ба хотире ки нав ремонта буд кардем. не парара обои 3D задем. инҷа стенаи поставка омад. бояд бо стенаи поставка дар ҷош майдатар буд, борик буд. ба ҳамин хотир обоиша дигар намуд зем 3D зем. не барора 30 сантиметр паҳмиш, 15 сантиметр мақсад перегородкавори бировардем. ина плинтусои торам задем, тамом кем. ҳамара 1 дона галагенмон вайрон биромад. ба ҳамин хотир ӯ кашон монда галаген алиш кунад. шулоки ӯшам мезанем. ина лента разем, потолок тайёр. фақат ливстр монда, ливстрро биёрам мечаспонем. обоям задем, тамом кем. помонин ин обоиш тайёрай. ба плинтусои тар, багетои тарам 10 сантиметраи паҳм задем. ташам полнин тайёрай 0 ба 0. хай ҷо ҷои печка монда будем, ӯро соз кунем тутара. ина хона покиза тайёре бародаро. ҳама каса дастгира фаромӯш намекунем. ҳам лайкои бобогирам мемонем
ва дар канали мо обуна мешем. Ба чӣ хотир ба чӣ хотир ман тарзи коркардша навор карда натонистам? Ба ҳамн хотире ки 2 нафар имрӯзка ба бойзанида дикаса кор кем, дигар вақтам наёфтем ки тарзи коркардша навор кунем. Ба ҳамин хотир хеле паталока ҳасте тарзи коркардаш камтар. Профилдавонию шпаклёвка задан ҳама гипсзанӣ ҳамаш ҳаст паталока. Фақат нами уголокҳои гири треза мондагӣ ёра краска мезанем, баъдан уголокҳоша мезанем. Хона полный тайёра чистовой ремонт. Полшам хидматзабдем. Ҳама тайёрае. Ва фикрҳоятонро метавонед дар комментария бинависонед ва дар имо WhatsApp ҳамин видеои моро поделиться кунед, беҳтарин мешавад бародаро. ва ҳам лайкҳоро бимонед. Касоне ки мехоҳанд хеле ремонт кардан, номерҳо болои экран дорем, метавонед дар WhatsApp ё имо бинависонед. Иншоалло шоти нарх, наво ё чӣ саволе боша, мақсад ба вақти ёфтагӣ ответ метем ва суҳбат мекунем дар WhatsApp. Бисёриё занг мезанем, ба телефон рост гап намерасам. Дастаи серкори ман ба телефон намерасам. Ба ҳамин хотир дар WhatsApp бинависонед ва ҳама каса партизатсия мекунем ва фикротонро дар комментария интизорам ва худованд ҳар як шуморо нигаҳбон бошад. Паноҳи ҳар шумо ба Худо то навораи ояндаи Сафархон ТВ-ра. ва як чиз дигарро нагуфта намонад бародаро, агар бояд нами багетҳоро мо зарҳал бизанем. Иншоалло агар диққати хонадор маслиҳатамон тоғри бигира, багетҳоро гилоша ба хотир паҳм гирифтагим ки зарҳали 3 тилои бояд бизанемаш. И дизайнериш хидм кардесам, мақсад бизанемаш насиб. Иншоалло мо навор мекунем, пешкаши шумо гардонам. ва паноҳи ҳар як шумо ба Худо то навораи ояндаи Сафархон ТВ-ра дастгира фаромӯш намекунем.